ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар стари аэропорт ҷойгир мебошад, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф фурудгоҳи байналмилалӣ, аз ин тараф бошад хитои бозор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад, дар ҳамин блок. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, даромадгоҳи бино бинед чӣ қадар потолокҳои баланд мебошад. баъд аз таъмири инҷо бениҳоят зебо мешавад. дӯстони азиз, як чизи аҷибро ба шумо мехоҳем нишон додан. Дар бино 4 та лифт аст. марҳамат, 2 та лифт ҷои зинапоя, боз як таи дигар ҷои зинапоя, инҷо бошад боз 2 таи дигар лифт. дӯстони азиз, дар бино 4 та лифт асту 2 та ҷои зинапоя. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 6 хонага мебошад бо масоҳати 190 метри квадратӣ. бениҳоят масоҳати калон аст. дар 11 ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. бениҳоят бинои хуб аст. чӣ харид мебинед? ҳамаи хона бо ғишти пухта сохта шудааст. гирду ба гирд треза дорад. дӯстони азиз, трезаи панорамни ҳам низ дорад. камтар пас манзараи зеборо нишон медиҳем ки аз ин трезаҳо дида мешавад. ва ин хонаро метавонед харидорӣ карда ба ду қисмам тақсим кунед. дӯстони азиз, ба ду хонагаву се хонага. чӣ гуна? якум қисми ин хона ман ҳамин хел мешавад. дӯстони азиз, ман ҳамин тараф аст. ин ду хонага ва ин тарафро бошад ба се хонага табдил метиҳад. дӯстони азиз, ҳамин гуна ин хонаро харидорӣ карда метавонед ба ду қисм тақсим кунед. дӯстони азиз, ё ин ки метавонед харидорӣ кунеду як таъмири зебову замонавӣ кунед ва як шашхонагаи бузург, калон бениҳоят зебо мешавад. барои оилаи калон варианти беҳтарин аст. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. акнун гап мезанем моиди нарх. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $800 мебошад. дӯстони азиз, нархи охир аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. бениҳоят хонаи хуб аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.